дар мавҷ барномаи иттилооти хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷом додани сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Қазоқистон сафар карданд. намояндагони тоҷикистон аз ҷониби президенти Туркия бо мукофотҳои давлатӣ сарфароз гардиданд. хонандагони ноҳияи восеб дар Олимпиадаи байналмилалӣ сазовори ҷӯйи намоён гардиданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷом додани сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Қазоқистон сафар карданд. дар ин сафар роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро гурӯҳи калони ҳайати расмӣ аз ҳисоби аъзои ҳукумат, роҳбарони муассисаву идораҳои давлатӣ ва соҳибкорон ҳамроҳӣ мекунанд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. намояндагони ҷумҳурии тоҷикистон барои иштирок дар бартарафсозии паёмадҳои заминларзаҳои санаи 6 феврали соли 2023 ва саҳмгузорӣ дар расонидани кӯмаки башардӯстона аз ҷониби президенти Туркия бо мукофотҳои давлатӣ сарфароз гардиданд. дар ин хусус Амид Ховар бо истинод ба вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ медиҳад. сафири тоҷикистон дар Туркия Ашрафҷон Гулов ва муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон генерал-майор Сулаймон Исозода дар маросими тақдими медаль ва ордени президентӣ барои хизмати шоистаи башардӯстона ба намояндагони кишварҳое ки дар бартарафсозии паёмадҳои заминларзаҳои 6 феврали соли равон ва расонидани кӯмакҳои башардӯстона саҳм гузоштанд иштирок доштанд. ёдовар мешавем ки наҷотдиҳандагони ҷумҳурии тоҷикистон аз 10 то 22 феврали соли ҷорӣ дар ҷумҳурии Туркия қарор дошта дар корҳои ҷустуҷӯ ва наҷоти осебдидагони зилзила иштирок намуданд. дар ин муддат ба онҳо муяссар гардид ки баъди 5 рӯзи заминларза аз зери харобаҳо як мардро бо тифли 6 моҳаш зинда берун оранд. ҳамчунин баъди 144 соати заминларза онҳо кӯдаки 3 соларо аз зери харобаҳо зинда наҷот доданд. дар ин муддат аз зери харобаҳои зилзила ҷасади 217 нафарро берун оварда ба мақомоти дахлдор супориданд. хонандагони литсеи давлатии рақами 1 ноҳияи восеъ дар Олимпиадаи байналмилалии ҳиппо 2023 аз фанни забони англисӣ сазовори 15 ҷойи ифтихорӣ шуда 6 медали тилло, 3 нуқра ва 6 медали биринҷӣ ба даст оварданд. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. олимпиадаи мазкур моҳи март ба таври фосилавӣ баргузор гардида дар он хонандагони зиёда аз 54 мамлакат иштирок доштанд. аз тарафи кумитаи тадорукот ки қароргоҳаш Италия мебошад ба ғолибон медалю сертификат тақдим карда шуд. ғолибони ҷойҳои аввал ба даври сеюм ки санаҳои 6-7 июл дар Малайзия доир мегардад рохат гирифтанд. даври чоруми он дар назар аст ки моҳи сентябр дар Италия баргузор гардад. 51% хатмкунандагони донишкадаи энергетикии Тоҷикистон баъди супоридани имтиҳонҳои хатм ба таври ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуданд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. навазкарон хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро вазифаи шаҳрвандӣ ва ҷонии хеш шуморида ба ҳифзи марзу буми ватан изҳори омодагӣ карданд. таъкид гардид ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва ҳифзи ватан барои ҳар ҷавон мактаби бузурги ҳаёт, ҷасорату мардонагӣ ва далерию шуҷоат ба ҳисоб меравад. дар деҳаи Холматови ҷамоати деҳоти Худойназари ноҳияи шаҳри Тус 4 нафар пас аз истеъмоли ғизо фавтиданд. дар ин бора дафтари матбуоти кумитаи ҳолатҳои фавқулодда хабар дода афзудааст ки ҷамъан 9 узви 2 оила аз хӯрок заҳролуд шуданд ки дар натиҷа 4 нафар ба ҳалокат расида, 5 тани дигар дар шӯъбаи эҳёи беморхона бистарӣ шуданд, омадааст дар иттилоия. манбаъ меафзояд ки ҳодиса бегоҳии санаи 2 май пас аз истеъмоли хӯроки шом рух додааст, вале феълан маълум нест ки маҳз кадом хӯрок боиси заҳролуд шудани сокинони шаҳри Тус гардид. ҷузъиёти бештари ин ҳодисаро кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ифшо накардааст. танҳо зикр намуд ки тафтишот идома дорад. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.